ман дар рӯзҳои вазминтарин такя ба халқ кардам. ба ҳама гурӯҳ ман ҷудо накардам, ман тақсим накардам. аввалин қадамҳое ки ман гузоштам, даст дароз кардам ба мухолифин. аввалин қадамҳои раванди сулҳро аз ҷаласаи 16 шӯрои олӣ сар кардам. даъват кардам, оши оштӣ додам, аксарияти қумондонҳое ки зидди якдигар меҷангиданд дар минтақа ҷамъ кардам, гирд овардам. бисёр сахт буд, хатарнок буд, лекин овардам. дар зери рӯзе ки парчами миллиро қабул кардем, дар ҳамон ҷо дар назди парчам онҳоро даъват кардам ки онҳо ба парчами ҷумҳурии Тоҷикистон қасам ёд кунанд ки ба ватани худ хиёнат намекунанд, силоҳи худро мегузоранд, даст ба дасти якдигар медиҳанд. ана ҳамин чиз, ҳаминро халқи тоҷик дарк кард ки роҳбари ҷавон на тарс дорад, на ҳарос ҳастии худро бахшид. чаро мо дастгирӣ накунем?